салом алайкум дӯстони азиз, агар кадоме ки ҳам видеоро тамошо кеста боша бовар дорам ки роҳат мекунад. Агар дар ёди кадоме боша 1.5-2 сол пеш мо як сайта бисёри бад реклама кардем. номи сайт вебкоин будак. сайт 4 сол кор кардак. мо дау сайт хела кор кардем, хела зур плюс рафтем ва ҳамун сайт ки 4 сол кор кард маҳкам шид ва ҳамун сайта айсар вастанавид каагиян. кадоме ки дар канал подписатсия кааги неста, ҳатман подписатсия куна. ма видеои ҳамун вебкоина барои шумо пешкаш мекунем, нишонтон метам ки дау сайт чихеле регистратсия мекунем ё ки аю сайт мо чихеле пула мегирем. бо диққат видеоро тамошо кунем. на видеои пешинаша барои шумо мемонам, ай ҳама дар роҳи осонша барои шумо фаҳмондагиям. ба силкаи комментария будаа ки ба силкаи дар описания видео будагӣ медароен, камтар ждат мекунед, шуморо рост ба ҳамун сайт мебара. баъд вақте ки шумо якин бор дар сайтен получит бонус мекунен, медароен регистратсия мекунен. дар яким эмейлтона мемонен, дар дем номтона ба англисӣ, дар сеюман фамилиятона ба англисӣ мемонен, чорум панҷумда як парол мемонен ва дар ҷа картинкада кода. дар ҷа кода мемонен, регистратсия мекунен. вақте ки шумо дар сайт дар омаден, сайти шумо оли ҳамаш нола. баъд камтар ба поён мерен, чихеле ки мебинен дар ҷа дама таймер сар шудесай, дар ҷои ҳамин таймер барои шумо запустид навистагиай. вақте ки шумо запустид кардем, баъд майнингтон ҳамин хел кор мекунад, барои шумо монет ҷамъ карда медиҳад. баъд вақте ки шумо дидем ки дар сайтон монет ҷамъ шудесай ва дар болои ҳамун монетҳо камтар болотар навистагия ки просто бота запустид кун ва дар баланса скорост бигӣ. просто медароем бота запустид мекунем, дар баланстон скорост мегирем. баъд вақте ки монетҳо ҷамъ шудесай, поёнша нигоҳ кунен, обменят на рубли навистагия. шумо обменят мекунен, баъд бо як бори дига обменят на рубли мекунен. ҳамун монетҳое ки дар баланстон ҷамъ шудесай, дар ҷа дар баланстон меяд, яъне ки рубл мешавад. кадоме ки видеои маро тамошо кардагиай ва медона ки ма ин сайт чанд бор пул гирифтагиам. барои чи скороси ма бисёр, барои чи ма бисёр кор кардесам, ма аввал ки дар ин сайт регистратсия кардаги будам, ба пулои ҳамин кор кардагим, дар ин ҷа ма скорост харидагиам. баъд ма як чанд рӯз пеш баъд бо 2000 дига пополнит кардагим, скорост харидагиам. барои скорост харидан, барои пополнит кардан увеличить скорост ба ин медароен ва дар ин ҷа оплатид мекунен. масалан оплатид мекунен ва через ҳамин картое ки шумо дорен, киви кашлок, масалан киви кашлок да медароен. баъд вақте ки шумо перевести мекунен, барои шумо код меяд, ай киви кашлок. баъд вақте ки перевести мекунен, барои шумо ҳам хеле комнатача пайдо мешавад. шумо дар киви кашлок код меяд, кода мезанем, продолжить мекунем ва скоростон бисёр мешавад. ва медароем пула мегирем, заказат виплату, киви кашлок. дар ин ҷа минималка пула гирифтан 3 рубла дар боло номери киви кашлока мемонем, заказат виплату. иҷада камтара комиссия дорад, комиссияш 5%, 5%. ина чӣ хеле кедан автоматически пул дар баланс гузашт, аз байни 1 минут нагузашт. бо медароем ба киви кашлок. ина нигоҳ кунем ки 737 рубл дар баланси ма омад. вақте ки ма пополнит кардам, 2000 скорост маълиш кардам ва ҳамин хел дига пул гирифтан мегирам. 737 рубл дар баланси ма омад автоматически. просто кайф.